апа хӯроз мо дар шаҳри Бухтар мебошем дар кӯчаи Баҳор телефонбузор мегӯянд ҷаро бачако бачаҳо гуфта буданд дар компютерам редми камерако редмиёра камера мекунем бачако ама я дона лайк мекунам чин кадо да махмулиса дизлайк чиқа бачако иҷара кадом намедонад дар шаҳри Бухтар мебошем дар телефонбузори кӯчаи Баҳор бачаҳо ина 10 та телефони моделои нав 2021 бачако дар боашон гам мезанем я дона лайк мекунам чиқем бачако кадом да махмулиса дизлайк чиқа бачако дар панои гавлисем бачако маълумот метем кадом да чиқа телефони махмулиса дар компютера бинависа иншоаллоҳ камера оянда дар боашон гам мезанем бачако ина рафтем бачако иш Redmi Note 10 Pro оперативкаш 8.528 нархш 3300 сомон Note 10 Pro ина бачако Redmi Note 10 Pro 3300 сомон ира совардагиан 35000 дахадагиан совардагиан чек пекуи Москва шамасашта нархш 3300 сомон я шумо телефон биёрем болош сумта телефонтон али шама мекунем хеле ҳамаша бачако Redmi Note 10 Pro неиш бачаҳо Redmi 10 2021 Redmi 10 128 оперативкаш чора телефон состояниш зуро отпечатчи айбара ина нархи Redmi 10 баратамо 2200 сомон ина Redmi 10 неиш Redmi Note 9 бачаҳо Redmi Note 9 1700 сомон нархаш памяти 64 батареш 5000 отпечатчи айпиша нархш 1700 сомон шумо телефон бигӯрем болош сумтани хеле алиша мекунем бачаҳо на Redmi Note 9 иная неиш Redmi 9S памяти 32 оперативкаш зай нархш 1200 сомон бо арзон мешава ина шумо телефони беотона бирем болош сумтен алиш мекунем хеле ҳамеша бачако Redmi 9S иш ина кадоми намедонам мо дар шаҳри Бухтар мебошем дар телефонбузори кӯчаи Бор инем якай харди инавҷа ихаш акай харди гуфтавуд камера кеси бачако Redmi 9S иш ина бачако неиш Oppo ай 2021 нархи бачако ина чихеле ки десен ҳамаи модело ҳаста телефон биёрем болош сумтан хеле ҳам мешава ина нархиш 2200 сомон ина биёрем болош сумтан хеле ҳам мешава бачако шумо телефон биёрем болош сумтан хеле ҳам мешава неиш Redmi 11 Lite нархиш 3200 сомон 128 оперативкаи 8 дар бораи телефонои мо тамайдак дорем маълумот битем неиш Redmi Note 8 1500 сомон нархиш памяти 64 бира бояд 128 гаш ҳам дорем телефон зура зарядчам зур Redmi Note 8 парока мач дора неиш Redmi Note 8 Pro нархиш 1800 сомон 128 гаш оперативкаш шаша на телефон биёрем болош сумтед алиша меша бача неиш Redmi 9 нархиш 1200 сомон коробка зарянига мач дора бачаҳо чиқаре ки ина десен ҳамаи модело ҳаста шумо телефонтона биёрем болош сумтен телефонои нав хӯратон нав беу хӯратон беу не Redmi Note 10 нархиш 2000 сомон Note 10 памяти 64 оперативкаш чора батареш бақуввата моделои нав 2020-21 насиб карда боша 2022 чи модели буроя барбоашон гам мезанам я дона лайк мекунам чиқим бачако моро бачаҳо чормахшикана гуфтада не чормахшикана бачако нархошон 100 сомоне бо арзон мешава чормахшикана гуфта буданд дар компютера нависем кадом дар чихел телефон мақуле дар компютера бинависа ам оянда дар кам насиб боша формете бачако дар панои худо бошен я дона лайк фаромӯш накунем бачако мо дар шаҳри Бухтар мебошем дар телефонбузори кӯчаи Бухтар кадом иҷара намедонам бия бачако дар панои худо бошем